Бибинед, чӣ неъмати бузург аст рӯза гирифтан, ки ҳам тана ҷонат солим аст. Ҳам имрӯз ҷаноза рафта будем. Худо раҳмату мағфират кунад ҳазрати домулло Ҳикматулло алайҳи раҳмара. Худо шоҳид аст, то ба ҳол ҳамин хел ҷанозаи калона мо надида будем, мушоҳида накарда будем. Ина рӯзадор будем, ин қадар кашкаш, мардуми зиёд, ин қадар зиёрат, салому алайк, чанд бор дар обу арақ мутавар шидем, аммо ба Худо қасам ҳамин хел орому ба ҳазуру осуда омадем то сари таома. Бачаҳо шоҳид ҳастанд, ман то ҳоли қазои ҳоҷат кардагӣ нестам. Ҳамун тоҳорати саҳархирак май, ҳамун тоҳорати саҳархирака қапида мистодам. Агар ба шарте ки вақти рӯзахӯрӣ боша, ҳамун тоҳорати саҳархиракати истода мешавад. Ҳоле иншоалло ният дорум, умед дорум, мерам хатми Қуръонам мегзаронам ба ҳазур. Ба хотире ки вақти одам таому шароб намехӯрад, вақте ки орому осуда аст, фикри ҳоҷатхонарам кам мекунад. Бибинед, фаиннаҳу ли ва ана аҷзи биҳи. Худои бузург ба худаш мақсад нишона кард, ба худаш нисбат дод, ки рӯзара банда барои ман мегирад, пас подоши ин бандара ман метавам. Вассавму ҷуннатун. Шарифи Рамазон сипар аст, ки соҳибша аз балоҳо дар дунё ҳифз мекунад ва фардо рӯзи қиёмат аз оташи ҷаҳаннам маҳфуз медорад. فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. وقتی میگه یک نفری شما روزه میگیرید، رسول خدا صلی الله علیه و سلم، پس در اما خیلی روزه داریتون به خشم و غضب نیایید، داد و فریاد و فغان نکنید، ба қадри ин моҳи бузург бирасед, ҳурмати ин моҳи бузурга ҳад накунед, пеши по назанед. Қиёмат Худованд хайроти эҳсоноти бародара ба даргоҳи бениёзат қабул фармо. Иншоалло як баракати нусрате дорад ба саршумори тамоми рӯзадоро, ба саршумори тамоми касое ки дар ин хонадон ифтор карданд. Иншоалло Парвардигор дар номаи амоли эшони Ҷурабек аҷру савоб дарҷ мекунад ва Худованд рӯҳи давлатҷона бародарша раҳмату мағфират кун ва дар буҳбуҳаи ҷаннат мустақар гардон. Ва Худовандо шаби аввали ҳазрати домло алайҳи раҳма аст, Худовандо шаби аввала барош осон бигардон, хоби ноз арӯсӣ ва раҳмат то рӯзи қиёми қиёмат ҳифзаш кун. Ба хотири хадамоти шоиставу бузурге ки дар ҷодаи шариати ғаррои Муҳаммадӣ анҷом додааст, ба хотири он ки мусалмононро муддатҳои тӯлонӣ аз гумроҳӣ ва залолат сабаби наҷот чӯ гаштааст, Парвардигоро ҳамнишинии Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва асҳоби гиромиро барои ҳазрат насиб гардон ва пайвандову хешу ақрабош сабри ҷамил иноят фармо. Раббано отино фи дунё ҳасана ва фи лохирати ҳасана ва қина азоба. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Алҳамдулиллоҳ, ки ина ҷанозаи ҳазрати домулло Ҳикматуллоро хондем. Воқеан мавти олим мавти олам аст. Бузурге фармудааст: чароғи ҳар ду олам олимонанд, ба маънии олимон шамъи ҷаҳонанд. Касе беилм нашиносад Худоро, наёбад роҳи ҳақ роҳи Худоро. Ба илми олимон сози чӯ таҳқир, ба қавли Мустафо гарди ту кофир. Ризои ҳақ таоло дар амин аст, дар ин фармони Раббулоламин аст. Худованд сафари ҳазратҷона сафари муборак, бошишгоҳи абадиша Худованд Ҷаннатулфирдавс, қабрша боғе аз боғҳои ҷаннат бигардон, як равзане, як панҷарае аз Ҷаннатулфирдавс барои ҳазратҷон кушода бигардон ва ба боқӣ монда наздикону фарзандону пайвандонаш сабри ҷамил ва аҷри азим Худо бонасиб бигардон ва гузаштагони мо ва падару модари моро низ Худованд мағфирату ҷоҳошона ҷаннат бигардон. Дар ин моҳи мубораки Рамазон ҳама хубиҳову некиҳоро бар хонадони якояки мусалмонон Худованд арзонӣ бисоз. Омин. Мусалмонӣ бар рӯи ҷаҳон омад, аз сиқ намо тавба бепарда қабул гардад. Ин роҳати раббонӣ бар рӯи ҷаҳон омад, ин роҳати раббонӣ бар рӯи ҷаҳон омад. جان و تنی تو باید با هم بگیرن روزه. این امر خداوندی بر عالمیان آمد. این امر خداوندی بر عالمیان آمد. از صدق دعا بین ما در وقت دهان بندی، خیر و برکت ریزد از لطف خداوندی. این فرصت بخشایش یک سال به یک آید، این ماه به ما شاید بهر امتحان آمد. شکرانه به جا آرید ماه رمضان آمد. شکرانه به جا آرید ماه رمضان آمد. مرگ صاحب دل جهان را نشانی کلفت است، شمع چون خاموش گردد داغ محفل می شود. عزیزان اهل اسلام، امروز یک شمع از شمعهای شریعت محمدی خاموش گشت و داغ محفل ما و شما شد. عزیزان اهل اسلام، از مرگ چاره ای نیست، از مرگ جای خلاصی و جای گریز نیست، از مرگ جای پنهان شدن نیست، چون که الله مهربان در کلام اقدس خود می فرماید که کل نفس ذائقة الموت ثم الینا ترجعون. هر نفس چشنده شربت مرگ است، سپس به سوی ما برگردانیده می شوید. در این آیه مبارکه یک اخبار عمومی به تمام بشریت است که هر ذی روحی که در این عالم هستی وجود دارد به نوبت شربت مرگ را می چشد. از مرگ جای خلاصی و جای گریز. بهم الله، خدا به آنها نظر نمی کند. برابر امروز مرگ عالم مرگ امت گفتن، مرگ عالم موت عالم گفتن به همین خاطر است که اگر این نیکان بروند، اگر ما از اینها استفاده نکنیم، اگر ارزش و قدر این دوستان الله ما و شما ندانیم، برادران عزیز، روز خواهد رسید یک زمره انسان‌های از در بین مردم باقی میماند، نیکان جدا میشوند که دیگر آنها را خدا نظر نمیکرده است. پس برادران عزیز، این لحظه در ماه مبارک رمضان روزه میگیرند. ببین برادران عزیز گرامی، ما الحمدلله در این ساعتها همه روزه‌دار هستیم. حالتی که میخواهم گپ بزنم دهانم خوش شده ایستاده است. این اشاره به آن میکند که جنت عاشق یکایک ما و شماست، خصوصا استاد ارجمند مرحوم ما که امروز در دهه رحمت خدا جانش ننشا گرفت. چه مرتبه عالیه در ماه مبارک رمضان در دهه رحمت و در حالت روزه‌داری و صومداری. این سبب برادران عزیز گرامی، همین چهار صفتی را که الان ذکر نمودم. موت العالم موت العالم، این موت انسانهای عالم و دانشمند و پیشوایان دین مقدس اسلام، این موت عالم است. موت این دین انسانها از بین رفتن علم و دانش است. امروز عزیزان اهل اسلام یک صندوق پر از علم و دانش به زیر خاک یکایک از پیغمبران سر کرده، از ملک و دارندگان سر کرده، از همه پیشوایان و گذشتگان سر کرده، از همه دارندگان و از همه قدرتمندان سر کرده، هر یکی به نوبت خود به این راه میپیماید و چاره جز صبر نیست. باید که ما و شما صبر داشته باشیم که خداوند بزرگ در یکی از آیت‌های بزرگش در قرآن کریم می‌فرماید: استعیذ بالله فبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون. مژده بده ای محمد آن صبر کنندگانی را که آنها را مصیبت میرسد، پس آنها در برابر این مصیبت صبر میکنند و میگویند که انا لله و انا الیه راجعون. ما از خداوند هستیم و ما به سوی خداوند برمیگردیم. و من نیز در اینجا انا لله و انا الیه راجعون میگویم و نوبت را به